об унсури асосии ҳаёт. об ягона унсури гаронарзишу асосӣ баҳри зистанд, вале айни ҳол дар ҷаҳони мо ин унсури муҳим моҳияти худро ба буҳрони обӣ иваз кардааст. буҳрони ҷиддие. тақрибан 1 миллиарди одамон бе оби тозаи ошомиданӣ зиндагӣ доранд. ин дар тамоми ҷаҳон ба назар мерасад. алалхусус дар кишварҳои рӯбаинкишоф мин ҷумла африқо сар карда аз минтақаи ҷануби биёбони Сахара, ҷанубу шарқи Осиё ва Амрикои Лотинӣ. ин буҳрони обӣ аст, зеро ки он аз об сарчашма мегирад. вале об таъсири худро ба ҳама кас, ба ҳама чиз мерасонад, амсоли таҳсилот, саломатӣ, камбағалӣ ва асосан ба кӯдакону занон. биёед ба буҷаи оилавӣ дар шароити буҳрони обӣ назар кунем. эҳтимол аст ки онҳо ба ченаки ҳатто камтар аз $1 дар як рӯз зиндагӣ кунанд. ҳангоми ташнагӣ онҳо наметавонанд ҷумаки обро баҳри нӯшидани оби салқину тоза тоб диҳанд, барои он ки онҳо ҷумаки об надоранд. ба ҷои ин занону кӯдакон ба обкашӣ ба ҷойҳои дур мераванд. бисёриҳо то макони об муддати 3 соат раҳсипор мешаванд, ба ҷое ки об мавҷуд бошад: ҳавз, дарё ё ҳатто ботлоқзор. обҷое ки ҳама мавҷудот аз он истифода мекунанд ва обҷое ки аллакай микробҳои зараровар васеъ паҳн шуданд. вақти масраф шудаи зиёд барои дастрасии об ба онҳо имкон намедиҳад ки хондану навиштан ёд бигиранд. имкон намедиҳад ки пул пасандоз кунанд ё имкон намедиҳад ки ба оила, ба фарзандони худ бирасанд. аксарияти занони африқои ҷанубӣ вақти бисёри худро барои дастрасии об сарф мекунанд, назар ба оне ки бояд ба дигар корҳо низ дар давоми рӯз машғул шаванд. роҳи таймешуда на фақат душвор аст, балки хатарнок низ ҳаст. занон худ танҳо бо 18 килограмм оби боршуда бисёриҳо дарманд мешаванд ва ҳатто ба баъзеи онҳо ҳуҷуми даррандагон низ мерасад. онҳо ба хона мерасанд, аммо оби овардашуда чиркин аст. бисёрии оилаҳо медонанд ки об пур аз микроб асту ба дарунравӣ, камшавии об дар бадан ва ҳатто ба марг оварда мерасонад. вале онҳо интихоби дигаре надоранд. кӯдакон, асосан навзодон, аз истифодаи оби чиркин бисёртар зарар мебинанд. ҳар 19 сония зане яке аз кӯдакони худро аз сабаби истифодаи оби чиркин аз даст медиҳад. ва ҳар рӯз тақрибан 1 миллиард одамон ҳамин гуна зиндагӣ доранд. пас чӣ бояд кард? об унсури асосии ҳаёт. об барои ҳаёт. чунин ном гирифта буд қатнома оид ба масъалаҳои байналмилалии об ва талошҳои минбаъда баҳри дастрасӣ ба рушди устувори захираҳои обӣ дар 10 солаи 2005-2015. зери мафҳуми об барои ҳаёт бошад, зиндагие ки бе об ҳеҷ асту ҳастӣ маъно надорад, фаҳмида мешавад. ва бояд гуфт ки ин мафҳум аввалин маротиба аз ҷониби пешвои миллати тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи байналмилалӣ зикр гардида буд. соли 2003 бо пешниҳоду ташаббуси ҷониби Тоҷикистон аз тарафи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатнома зери унвони 10 солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт 2005-2015 дар чаҳорчӯбаи банди 19-уми рӯзномаи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ки рушди устувор ном дошт, таҳия ва пешниҳод гардида буд. бояд зикр кард ки иқдоми мазкури Тоҷикистон чун ташаббусҳои қаблии кишвар дар Созмони Милали Муттаҳид дастгирии ҳамаҷониба ёфта, зиёда аз 50 кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид ба рӯйхати ҳаммуаллифони он дохил гардиданд. тибқи қатномаи мазкур ҷиҳати арзёбии раванди татбиқи 10 солаи амал об барои ҳаёт 2005-2015 ва муайян кардани иқдомоти минбаъда барои дастрасӣ ба рушди захираҳои обӣ, баргузории ду чорабинии сатҳи баланд, яке дар шаҳри Ню-Йорк ва дигаре дар шаҳри Душанбе, ба нақша гирифта шуда буд ки бо тантана анҷом ёфт. талошҳои минбаъда барои дастрасӣ ба рушди устувори захираҳои об идомаи иқдомоти Тоҷикистон дар масъалаҳои мудирияти устувори захираҳои обӣ маҳсуб меёбад. қабул гардидани қатномаи 10 солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт 2005-2015 бори дигар нишон дод ки ташаббусҳои Тоҷикистон дар мавзӯи об аҳамияти ҷаҳонӣ дошта, мавриди таваҷҷӯҳ ва пуштибонии кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид қарор доранд. камбудии оби тоза дар ҷаҳон проблемаи глобалӣ гашта ҳама олимону мутахассисони сатҳи ҷаҳониро нигарон кардааст.
این проблема бо як нафар шахс ё як нафар олим ё бо як кишвар ҳал намешавад. мардуми сайёраи замин ҳама бояд аз як гиребон сар бароварда ҳарчи зудтар пайи ҳалли ин мушкилӣ гарданд. ҳамин аст ки соли гузашта боз аввалин шуда пешвои миллати тоҷикон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми наву созандаи навбатии тоҷиконро оид ба масъалаҳои обӣ аз минбари баланди маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид пешниҳод намуд. 21 декабри соли 2016 маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид қатномаи наверо зери унвони 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо ҳаммуаллифии 177 кишвари узви созмони милали муттаҳид қабул намуд. боиси хушнудист ки моҳи декабри соли гузашта маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид бо иттифоқи оро қатномаро дар бораи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 қабул намуд. итминони комил дорем ки татбиқи 10-солаи нав дар сатҳҳои миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ барои расидан ба ҳадафи рушди устувори марбут ба захираҳои об ва ҳифзи ин неъмати бебаҳо барои наслҳои оянда мусоидат хоҳад кард. чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, ташаббус оид ба эълони 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор бори аввал аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рафти форуми ҳафтуми ҷаҳонии об дар ҷумҳурии Корея ироя шуда буд. мутобиқи қатномаи мазкур давраи солҳои 2018-2028 ҳамчун 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор эълон мешавад ки он аз 22 марти соли 2018 шурӯъ шуда 22 марти соли 2028 ба анҷом мерасад. зимни суханронӣ дар форуми байналмилалии об президенти кишвар чунин ибрози назар карда буданд. тоҷикистон низ ки 93% қаламрави онро кӯҳҳо ташкил медиҳанд, бинобар хусусиятҳои ҷуғрофии худ дар рӯбарӯи паёмадҳои харобиовари офатҳои табиӣ осебпазир мебошад. ҳама сола дар кишвар офатҳои гуногуни табиӣ аз ҷумла вобаста ба об рӯ медиҳанд ки ба иқтисоди миллӣ ба маблағи $100 миллион зарар расонида сабабгори талафоти ҷонӣ мегарданд. раванди тағйирёбии иқлим боиси обшавӣ бо сурати пиряхҳо гардида ба ҳаҷми оби дарёҳо ва ба ин васила ба бахшҳои асосии иқтисоди миллӣ аз қабили гидроэнергетика, кишоварзӣ ва саноат таъсири манфӣ мерасонад. ҳаводиси охири замон аз ҷумла тағйирёбии иқлим, зуд рух додани ҳодисаҳои офатбор, аз ҳама асос норасоии оби тоза дар ҷаҳон сабаби густариш ёфтани бемориҳои сироятӣ ва марговар гаштааст. коршиносон ҳисоб карданд ки аз истифодаи оби бесифат бештари одамон вафот мекунанд. ҳарчанд дар сайёраи мо об фаровон аст, вале тахминан ҳамаги 1% он барои истифода дастрас аст. об унсури асосии ҳаёт. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қатномаи 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 қабул гардид ки он аз ҷониби 192 кишвари ҷаҳон пазируфта шуд. ин иқдоми наҷиб боис мегардад ки ҷомеаи ҷаҳонӣ миллати тоҷикро боз дубора ва ба таври хоса бишносанд. ҳамин аст ки имрӯзҳо мардумони миллатҳои гуногун тавассути лоиҳаҳои гуногуни бахшида ба об ба Тоҷикистон ба сарзамини биҳишт осову сероби мо меоянд. маълум аст ки об манбаи табиии фаровон ва асосӣ буда аз ҳолат ва истифодаи оқилонаи он саломатии аҳолӣ ва рушди устувори иқтисодиёти ҳамаи кишварҳо вобаста аст. аз ин рӯ яке аз ҳадафҳои муҳими рушди ҳазорсола ки аз тарафи созмони милали муттаҳид эълон шудааст муваффақ шудани аҳолӣ ба оби хушсифат мебошад. аммо оқибатҳои дигаргуншавии глобалии иқлим, афзоиши миқдори аҳолӣ ва зиёдшавии истеъмолкунандагони бахшҳои иқтисодӣ ва истифодабарии ноохилонаи об ба тамоюли афзояндаи камшавии захираҳои обӣ ва пастшавии сифати об оварда мерасонад. дар ин раванд мутахассисону олимони ҷаҳон саҳми худро барои дастрасии аҳолӣ ба оби тозаву хушсифат мегузоранд.
лоиҳаи байналмилалии ҳамоҳангсозии об яке аз лоиҳаҳои сатҳи ҷаҳонист ки тоҷикистон низ миёни кишварҳои аъзо шарики лоиҳаи мазкур аст. ҳадаф ва самти фаъолияти лоиҳаи ҳамоҳангсозии об мустақиман ба ду хулосаи муҳими қарордоди маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид оид ба эъломияи соли байналмилалии оби нӯшокӣ, 10-солаи байналмилалии об барои ҳаёт солҳои 2005-2015 ва 10-солаи об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ки иқдоми ҷумҳурии тоҷикистон аст, равона шудааст. мақсади асосии лоиҳаи ҳамоҳангсозии об ин омӯхтану идоракунии захираҳои обии кишварҳои аъзои лоиҳа мебошад ки дар асоси он кадрҳои наву болаёқат аз ҳисоби магистрону аспирантон омода карда мешавад. лоиҳаи мазкур ҳамоҳангсозии об ном гирифта. мақсади он мутобиқатсозии барномаи таълимӣ дар низоми бакалавру магистра мебошад ки мутахассисони ҷавону болоёқатро бо обтаъминкунӣ ва идоракунии захираҳои обӣ тайёр мекунад. ин лоиҳа аслан донишномаи бузургеро мемонад ки ба технологияи оби тоза алоқамандӣ дорад. аз ҷумла истифодаи дурусти об, ҷорикунии он, идоракунии захираҳои оби ва инчунин дигар мушкиливу камбудиҳо ки ба соҳаи об дахл доранд. аз он ки мо ин ҷо ҷамъомад оростем ва аз он ки тавсеяҳои муҳим медиҳем, он пеш аз ҳама баҳри тайёр кардани мутахассисони ҷавон аз ҳисоби донишҷӯён аст. бо ин роҳ мо метавонем ҳам ба дониши илмии донишҷӯён ва ҳам устодон вусъат бахшем то онҳо роҳҳои идоракунии захираҳои обиро донанд ва аз истифодаи дурусти об, аз сарфакорона истифода бурдани он ва тоза нигоҳ доштанаш огаҳ бошанд. лоиҳаи мо якчанд мақсадро пеш мебаранд, аз ҷумла тайёр кардани мутахассисони ҷавон аз рӯи ихтисоси мироб ва ҳамчунин омодасозии омӯзгороне ки ба онҳо таълим медиҳанд. дар мо ашхоси мироб, яъне ашхоси идоракунандаи захираҳои обӣ камшуморанд. ба ҳамагон маълум аст ки мушкилоти оби тоза ин проблемаи ҷаҳонӣ буда ҳама олимону мутахассисони соҳаро нигарон кардааст. аз ин рӯ баланд бардоштани сатҳи дониши мутахассисони соҳа ва тайёр кардани кадрҳои ҷавон ба дараҷаи касбӣ ин вазифа ва мақсади асосии лоиҳаи мо мебошад. аз донишкади мо ҳамасола якчанд донишгоҳҳои лаёқатманд дар пойгоҳи донишгоҳи корҳои табиии Норвегия таҷрибаи тобистонро мегузаранд. ба ғайр аз он донишҷӯҳои лаёқатмандро мо метавонем ба Норвегия ё ба Украина фиристонем оиди об тайёр кунем. мушаххас аст ки захираҳои обии тоҷикистон фаровон буда талаботи мардумро бо об қонеъ гардонида метавонад. аммо то кадом андоза обҳои кулу обанбору дарёҳо хушсифат аст суолест ба маврид. маҳз ҳамин суол олимону мутахассисони лоиҳаи байналмилалии ҳамоҳангсозии обро имсол ба тоҷикистон овард. зеро дар сурати хушсифат набудани об метавон аз технологияи нав барои тозаву босифат гардонидани об васеъ истифода кард. ин ҳам дар ҳоле ки технологияи мазкур вуҷуд дорад. ҳатман вуҷуд дорад. мо пеш аз ин лоиҳа ва ҷамъомад дар тоҷикистон дар Норвегия будем. он ҷо технологияи обтайёркунии оби тоза дар сатҳу сифати баланд қарор дорад. мо баъд аз дидаҳо дар Норвегия ба хулосае омадем ки бояд технологияи онҳоро омӯхт ва ба кишварҳои аъзо низ тавсия дод. технологияи оби тоза имкон медиҳад ки обро бе микроб ва бактерияҳои зараровар истифода бурд. мақсади мо низ ҳамин аст: дастрасии аҳолӣ ба оби тозаву хушсифат. роҳҳои тоза кардани об бисёр аст, ҳамчунин технологияи он низ, чунки тамоми ҷаҳон ба ин кор машғул аст, на фақат мо. ҳамаш аз он вобаста аст ки об дар кадом сатҳу сифат қарор дорад. агар оби ғализшуда меъёри муқаррарии табиии худро гузашта бошад, таҷҳизоти махсус истифода мешавад. агар он ҳадди аққал ба талаботи як қоидаи санитарӣ ҷавобгӯ бошад ва мо хоҳем онро барои нӯшидан тайёр кунем, таҷҳизоти дигар истифода бурда мешавад. яъне барои обтайёркунии оби тоза технологияҳо гуногун мешаванд ки айни ҳол ҳам дар тоҷикистон ва ҳам дар қазоқистон ва ҳам дар Украина ва Норвегия вуҷуд доранд. вале истифодаи обро пеш аз ҳама бояд маълум кард ки барои чӣ истифода мешавад: барои обёрии заминҳо, барои саноат ё барои истифодаи аҳолӣ. ин аст мақсади семинар машварати мо.
бояд зикр кард ки лоиҳаи ҳамоҳангсозии об дар натиҷаи робитаи дерина ва самимии донишгоҳи илмҳои табиии Норвегия ва донишгоҳи миллии техникии Украина ибтидо гирифта, алҳол дар атрофи худ 10 донишгоҳро аз 7 мамлакат дар шабакаи лоиҳавӣ муттаҳид намудааст ки донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ ва донишкадаи кӯҳи металлургии Тоҷикистон ба ин рӯйхат дохил аст. ҳадафи асосии лоиҳа ин пеш аз ҳама омӯхтани захираҳои обии кишварҳои аъзо буда. Дар доираи он се модули таълимии оид ба масоилҳои алоҳида, об тайёркунӣ, тозакунии обҳои шоранда ва истифодабарии оқилонаи захираҳои обӣ дар назар гирифта шудааст. Идоракунии истифодабарии захираҳои обӣ мавзӯи навбатии ҷамъомади илмии лоиҳа буд. сухан дар бораи ҳамоҳангсозии барномаи таълимӣ оид ба обтайёркунӣ ва идоракунии об дар бораи тозакунии обҳои шоранда. Аз он ҷумла чӣ тавр ба Тоҷикистони мо ёрдам кардани оиди барномаҳои таълимӣ оиди ин масъала имрӯз сухан рафта истодааст. Ин лоиҳа аллакай 6 сол давом дорад. Дар ин муддат мо аллакай якчанд таҷҳизотҳои озмоишии навтарини замонавӣ гирифтем ки бо онҳо обҳои шорандаро ташхис кардан мумкин аст. идоракунии захираҳои обӣ пеш аз ҳама ба мақсаднок истифода бурдани об равона карда мешавад. Ин маънои онро дорад ки агар обро гирифтӣ, бояд онро бо эҳтиёт, яъне сарфакорона истифода барӣ ва бояд тоза нигоҳ дорӣ, то ки шаҳри дигар ё истифодабарандаи дигар ё кишвари ҳамсоя низ аз он бехавф истифода бурда тавонад. истифодабарии сарфакоронаи об ва дастгирӣ кардани ҳолати тозаи экологии он ҳам ба тарзи дурусти ҳаёти солим ва ҳам ба ҷараёни тадқиқотҳои технологии илмӣ оварда мерасонад, ки натиҷаи хуб медиҳад. идоракунии захираҳои обӣ ин аз як тараф истифодабарии оби тоза ва аз тарафи дигар оби истифодашударо боз тоза карда ба табиат бахшидан аст. дар тӯли таърих одамон барои об мубориза ва муноқишаҳои зиёде бурданд. ҳоло низ як қисми низоъ дар сайёра ба хотири об мебошад. дастрасӣ ба оби тоза масъалаи башарии инсоният буда, он ба тамоми кишварҳои олам дахл дорад. аз байни кулли неъматҳои замин об хусусиятҳои фарқкунанда ва бартарӣ дошта. унсурест аввалиндараҷа баҳри зистан. геологи машҳури шӯравӣ Карпинский гуфта буд ки дар замин аз об дида сарвати табиӣ қимате вуҷуд надорад ва дошта ҳам наметавонад, зеро об асоси зиндагист. бе об инсон вуҷуд дошта наметавонад. дар замони ҳозира қариб 1 миллиард сокини сайёра аз 43 кишвари дунё аз норасоии оби тоза танқисӣ мекашанд. тибқи пешгӯии олимони соҳа то соли 2025 ин шумора зиёд гашта беш аз 3 миллиард одам ба ин мушкилот дучор мешаванд. дар давоми 50 сол дар дарёҳои бузургтарини сайёра камшавии об ба назар мерасад. ба ин тағйирёбии иқлим ва афзудани аҳолии замин сабаб гаштааст. ба ҳисоби миёна барои ҳар як одам рӯзе 20 литр об барои нӯшидан, омодасозии ғизо ва гигиенаи шахсӣ сарф мегардад. барои бисёрии сокинони африқои шарқӣ ва ҷанубӣ бошад, ҳамагӣ 5 литр дар як рӯз ва ё ҳатто 1 литр об рост меояд. кишварҳое ки захираҳои обии бузург доранд Бразилия, Россия, Канада ва Тоҷикистон мебошанд. саҳми Тоҷикистон дар масъалаи оби тоза беандоза баланд аст. бо гузашти ҳар 3 солаи Тоҷикистон низ дар қатори дигар кишварҳои пешрафта кулли мардуми сайёраи заминро бо пешниҳоди лоиҳаҳо бахшида ба оби тоза даъват мекунад. сар кардааст форуми байналмилалии об то ба маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид. захираҳои обии Тоҷикистон имкон медиҳад ки ҳам талаботи мардуми кишвар бо оби тоза қонеъ гардад ва ҳам аз мардуми ҳамсоя кишвар. захираҳои обии Тоҷикистонро бошад пиряхҳо, оби кӯлҳо, обанборҳо, дарёҳо ва обҳои зеризаминӣ ташкил медиҳанд. низоми дарёҳои Тоҷикистон иборат аст зиёда аз 25 000 дарё ки дарозияшон 69,2 000 километрро ташкил медиҳад. дарёҳои Тоҷикистон масоҳати кишварро аз нуқтаи назари ҷоришавии обҳо ба чанд гурӯҳ тақсим мекунад ки ҳамаи онҳо асосан ду дарёи бузургро аз ҷумла Сирдарё ва Амударёро бо об таъмин менамояд ки сарчашмаи онҳо иборат аз обҳои баландкӯҳи кишвар буда ҳамаи онҳо ҷоришавандаи бемаҳдуд мебошанд.
бояд зикр кард ки захираҳои обӣ тамомшавандаанд. ба ин масъала бояд пеш аз ҳама кишварҳое ки дорои захираҳои бузурги обӣ ҳастанд таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намоянд, зеро бани одамӣ аъзои якдигаранд. дар урфият гуфтаанд ҳар ҷое ки об аст ободӣ низ ҳаст. пас бояд шукри обу ободии ватан кунем ва ҳар қатра оби ватанро пос дошта сарфакорона истифода барем. фаровонии об аст ки дарёҳо ҷорӣ, обанборҳо пуроб ва фаввораҳо пурҷӯшу хуруш ҳастанд. ин ҳама зебогии бо об омехта ба ҳама шодиву фараҳ мебахшад. ба Тоҷикистон нуру зиё.